Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Ҳозир ман як видео мемонам дар бораи бачаҳое ки шаҳри Екатеринбург ҳамҷа як мактаб шудагем, ҳамҷа мешавам, хеле права ёрдамтон медиҳам, просто камтар срокаш дроз аст. Мехоҳед чихел допускҳо мегирӣ, таринево мобайни 10 рӯз 20 рӯза мегирӣ, иҷода мумкин як ним моҳ бикаша. Ҳозир ман видеои ҳам бачаро мемонам, бачаро мумкин бишносед хелотон. Номерои телефони ман 8921 908 0748. WhatsApp да бинависен, права экскаваторчики лозим, тамом ман шумода галасҳои қатъи ответша роӣ мекунам. Нархи навошот, сурати ҳамон категорияҳо тракторош қатъи. Видеоро давом метиҳем, лайк, подпискаро фаромӯш накунед, шогирдо дастгирӣ кунед. Погнали! Чиқаре ки мебини акай Зоир, мо ина дар учебный центр тарафи широки речка меган, дар меҷаи накшида иншоалло насиб бошад сар мешава. Техника айкарам на площадкаи чи барои айкарам. Шуро мебини акай Зоир, ина кузмишни тракторам дошта ба экзамен. Ассалому алейкум акай Зоир, хайна ба ёрдами шумо, хай ба дастгирии шумо иншаалло мо соҳиби права шудем. Худо хоҳад иншаалло агар ҳамон ҷое ки мебинед амн суда мо экзамена супоридем. Ина мақсад ки иншаалло соғ саломат худо хоҳад ина раҳ мебурем. Хай ин ҳама ин дастгирии шумо якаҷон. Ина хайна ина ҳама гирифта гап нест. Акай Зоир гап нест, ина гирифтем. Ҳозир нишон